ассалому алайкум бародаро, ҳама каса созем хубен. Бародаро, рӯз боз дар бораи як сайти инвеститсионӣ бо номи Амо гап мезанем. Дар ин сайт шумо барои регистратсия шумо 2000 рубл бонус метаҳад ва шумо ай бонусам метавонед кор кунед ва дар каналашон подписатсия мекунед бо 1000 рубли дига бо бонустон метаҳад. Шумо ай бонусашонам кор мекунед. имрӯз видео обзор полн дар бораи ҳамин сайт мешавад. Тарзи регистратсияш, тарзи вивидаш, тарзи пополнениш ҳамаша мефаҳмонтон. Регистратсия вайтиш ҳамаш ягай бародаро. Медонем ҳоли регистратсия мекунем. регистратсия ҳаҷӣ кидаин рост мора ба ҷои регистратсия мебара. ман ин сайда регистратсия кардагием. ҳозир логин ма қатъи паролам мезанам. ман дар ин сайт медурам ва вай вақте ки логин ва парол тамомден, ина логини англисӣ мемонен. Парол 8 рақам боша, ягон ҳарфи намхоҳи англисӣ тамом мегирем. войтиву кабинет мекунем. регистратсияш намхоҳи осона ба як капчара мегзанем. нажмите на каждое изображение с додержанием сидящей или лежащей. мега ами гӯсфандои шиштагиро интихоб кунед. ина дута шиштагия ҳамина ҳарчанд интихоб мекунем. ина ҳардаш ана иҷада шумодам мегая пин-код монен. аввалда як пин-коди хутона мемонен. ин пин-код ҳатмия айни вивидам ҳамин пин-кодам мезанем бародаро. ҳозир ман пин-код ма мезанам. бо видеора давом метем. пин-код ма задам. ина бародаро рост дари аккаунту медроя. чихел диден ман ина уже кор кесам ин сайда без вложения нем кор кунима. дар як рӯз ман 3 рубл, дар як ҳафта доходам 21 рубл, дар як моҳ 93 рубл ман кор мекунам. ина чихел диден ман ина канали контактшонда подписатсия мекунӣ 500 рубл, телеграмшонда подписатсия мекунӣ 500 рубл. ина обчи 1000 рубл ман дорам ки ай 3000 рубл 0.1% ҳар рӯз кор мекунам. агар 25 кас реферал даъват кунӣ 5000 рубли дига метатон бародаро. ина бародаро чихеле дидестен сайт. ина хеле ай сари ҳар як рефералатон шумо 100 рубли дига бо мета бародаро. агар пополнит кунӣ 0.1% 5.8% мешавад ки дар як рӯз 5.8% пополнит кардагита кор мекунӣ бародаро. ҳозир мо пополнит мекунем. вақте ки ина барои пополнит кардан депозита мечиқем бародаро. ина карти РФ, Узбекистон, Россия, СПП, Озербайҷан, Украина ҳама намудаш аст. Юмани Payer, Perfect, Wallet, Bitcoin, Tron ҳамаш ҳаст бародаро. мо имрӯз ба Payer-мон пополнит мекунем. пополнит мечиқем. имрӯз 1000 рубл шумо дам савол метам. 1000 рубл то 10000 рубл то 50000 ҳам шида пополнит кунед. хеле сайто 1.5-2 моҳ зиёд кор мекунад бародаро. шумо да сумми соз доход мегирен. ин ҳоли айни вақтчаи нав кор кесай сумми созтон мета бародаро. бидурен ҳама каса кор кунед. вақте 1000 рубл аҷи хиден далера мечиқем бародаро. инҷа эмайл тамон мега. оли ман эмайл ма мемонам. оплатита мечиқем. рост дари Payer и автоматия худаш ҳатман Payer рубла. ина Payer рубла диди ман интихоб кардам бародаро. Payer рубла интихоб кунед ва подтвердит кунед бародаро. оли рост медонем сума мегзаронем. ҳозир ман ай Payer-ам 1000 рубл мегзаронам. хушхутон мебинед. ина оплатита мечиқем. чихел диден сум гузашт. медонем обновит мекунем. ина выполнение оплата прошла успешно в аккаунт медонем. доходи мара диден. доходи ма хест. дар як рӯз ма 64 рубл кор мекунам. дар як ҳафта 448 рубл. дар як моҳ 1922 рубл кор мекунем бародаро. ва касе 1000 рубл
папанин мекунад. Иҷа калисо дора оли калисош да медурем ва ку мода чанса меғала. ҳозир бародаро калисош ҳамҷа дабед камтарак жидат кунем. Калисош ҳама биёвум. ина лотарея чихе дидем мадад 2 метавонам 2 бор крутит кунам. Агар касе 1000 рубл папан кунам метавонам ҳамира 2 бор крутит кунам. Ина то 6000 рубла меғала ҳами калисо. ҳоли крутит калисоро меҷиқем. остановит калисо да якон 20 рубл ғалиб. Дием бора 30 рубл 50 рубл айди бор ҳамҷа ғалиб дагмуда. ина боя бор дига икарар мега бо папанид ке хай айнаи калисо без план намуда 50 рубли дига бародаро ғалиб. ин агар 5000 рубл чикини 2 бор метавони амира тобти. агар 10000 рубл кини 3 бор 25000 рубл кини 5 бор. дидем бародаро и калисош без план абад. иҷа бо ина партнёрка дора. партнёркашда сари ҳар рефератон шумода 100 рубли мета ва 25 реферат ҷамъ кардем 5000 рубли дига метатон бародаро. бо чӣ дора бародаро? ина ҷа лидери мебинен одамо чихели сум ҷамъ кесиян. ина 1000 рубл папан кесиян. ҳама папан кесиян ина бародаро. ана минимални виводиш бародаро. ҳозир 1 минут ма шумода нишон метавонам ҳамаша. ина ҳоли ма балансимда 3 рубл дорам. ман наметавонам вивод карда барое ки минимални виводиш и 5 рубл бародаро. ина пайра меҷиқем. дидем 5 рубл. дар видеои оянда 1 рӯз 2 рӯз пас ма вивод кунишам шумода нишон метавонам. и виводиш ҷошда мегзара бародаро. ягон бе ягон 1 рӯз пас ё 2 рӯз пас бигӯ хел не ҷошда вивод мегзара бародаро. барои аввал вивод кардан аввал медонем настройкада ҳами кашилоки пайртона сохранӣ мекунем бародаро. ина ҳоли ма пайрма сохранӣ мекунам. ина пайрма ма мондам сохранӣ реквизитира меҷиқем. ана он пинкоде ки дар аввал монда буд инҷа да меда пинкода бимон. ҳозир пинкода мемон. ина бародаро чихе дидем пайри ма сохранӣ чи ва далши да ҳами пайри ма ҳамаи пулои ҷамъ кардаги ма вивод кардан мегирам бародаро. бародарҷонон бидурен сайти беҳад сайти хубай бидурен ҳама каса кор кунен ва аи сайт суми соз кор кардан метавонем бародаро. ин сайт 1-2 моҳ зиёд кор мекунад ва шумо метавонед суми соз кор кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро. чизеро нафаҳмед дар комментария бинависед. силкаи сайта дар закреплении комментария мемонад бародаро. боқӣ ҳама дар паноҳи Аллоҳ. худона эҳтиёт кунед шер бачаҳо.